салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз якум рӯзи тӯй сар шуд, тӯи духтари тағом. Дар ин ҷо қоидаи қонун, урфу одати тӯйошон савсем дигар хел, ани мо бо ин не. Аниҳо дуру дароз мешад, тӯйошон қариб як ҳафта мешад. Ҳозир имрӯз якум рӯз аз саҳар янгагӣ, яъне бори келина тарафи домод ба мебаранд. Баъд абед ба Қуръон хонон, бегоҳ сабзиреза кунон мешад. Ҳозир мо борои келина тарафи хонаи домод бовардем. Урфу одати инҳо ҳамехе ки домод хонаи холӣ метиҳад, 2 ё 3 дар хонаи холӣ. холӣ ба маънои он ки на гилем, на люстра, на карниз, парда, даже ҳамехел чизҳош нест. Мо пешакӣ вай гилему, карнизу, пардаю ин хел чизоша оварда задаги будем. Вақте ки заказ кардан тайёр шуд, сразу овардем. Мебелошам оварда мондаги будем. Пешакӣ имрӯз анамин вай фақат кӯрпаболишту, посудаю, техникаю, стиральная машинаю, ҳамин чизоша овардем. Телевизорашам пешакӣ оварда задаги буданд. Мова ин хел урфу одату аҷоиб, лекин Тоҷикистон биям кадом ваҳова ҳамун ҷоҳова будааст ҳамин хел урфу одат, лекин тарафи хуҷанба нест. Ҳозир ҳамин хона медароед, ғайр аз дару девори хона, ҳамун ҳамаи чизҳои хона аз тарафи келин пур карда мешудааст. боз ҷудоам бисёр кӯрпачаю болиштоя бисёр мекардиянд. Ҳозир ҳамиҳоям мо рост мекунем, фасон мекунем, баъд нишон медиҳем. Jogi safettar. O yine ne toystan mı? Evet, yaktı ince be yaktı ince be. Yine kap kızım. Ha, endi qarşılaş. Ha. Так, боли вайба почкатна. O falan bu yana. Ne tutsaran pokara şu bola ver iste. Так. Gülüm kumam emnam çıkaya baktı. Şurada gül bokani. Gül şu. Yaktı çıkaya. Не, ман ҳамин эҷаш баҳоят. Хушрӯбда сар аст. Ман ин хелак вайша кун дидам. Şu dakika kapetun bachcho atta gosh. Як дар хонаи мо полный оформление карда шудем. Дуюмаш монд, фақат посудаомон, ҳама посудаҳои ҳамихел кушод остем, чангоша пок карда, ҳамаша ҷошпа фасон карда мондостем. Акнун стиральни машинаша даровардостиянд. Ҳозир техникаоша мекушон, ҳамаша ҷобаҷо мекунанд. Баъд хона тайёр мешад. тамошобинон, мо оформление карда шудем. Хонаи келина акнун тарафи домод даромада хонае тамошо мекунанд, мебинанд мебелоя, то шкафоя кушода, посудаҳоя, либосҳоя, техникаоша, чихел техникао, пардаю, то ҳамин чизҳоя ҳамаша мебинанд, тамошо мекунанд. Баъд ҳамсояҳо мебиёд, то ҳатто аз деҳаҳои ҳамсоя, ҳамон ҳамсояҳои дуртаро омада, хешу таборо ҳама тамошо карда видеова мегиранд. Боз телеграммова якдигарашон ба мепартофтиянд. хонаи ҳамон фалон келин гуфта муқоисакунӣ мекардиянд. мана ҳамин хел шуд хона. албатта хелоам хушрӯй шуд. гап дар чизу чора нест, илоҳо навхонадорон хушбахт шаванд. видеои пурраи хонаям ман гирифтагӣ. ин дафъа мепартом, бисёр видео загрузит карда намешад, барои ҳамин қисм қисм мепартом. анамин хел посудаоша ҳамаша ҷобаҷо кардем.
карнизоша то манаи хел парда мехондоштагиоша ҳамаша зада дар пардаҳоям задим. намедонам барои чӣ инҷава дар бошад ҳамо байни хонава дар парда мекунанд. телевизорашам якбора установка шудагӣ. ана ин техникаҳо видеои пурраша худо хоҳад рӯзҳои наздик аз канали ман мебинедам. همه چیزهای مندگاتون عجب پیجا شود دایی به امری در آب بسیار و این صاف بیاد و توفیق بیاد سنگی آسیابان وزی می شود. дар охир ҳамаи моя боз зиёфат доданд. ҳозир ош оварданд, ош хӯрдем. анакнун омин мекунанд меравем, вале ҳозир ҳама ва тӯҳфа оварда истоданд. падарка занҳо ва ҳамаш ба ҳамон дар ами хона ҳама шидагиҳо ва намехел материал доданд аз тарафи домод, тарафи келинба. қоидаю қонунношон Шанимо. Салом тамошобинон, мана имрӯз саҳар янгагӣ ва рафтим абед ба ва инҷа қуронхона дастархон тайёр кардастим. ҳоли полни тайёр шудагишне. инҷа ва берем ба айвон ба ҷо кардем. мана ҳозир ако овардостим якта дутта ваҳои лаганчаҳоя ҳоле то охираша овардагимоне бо он тараф айвону хонаҳо ва ҷо кардагӣ. инҷавиам ҷо кардем. ҳозир харбуз тарбуз бурдостим мондагиша. ин хонавиам мана инҷа ҳама сабзиҳоя реза карда шуд. ҳамин қадар сабзӣ шуд. ҳоли бо камтар ҳай намедонам чанд кило якта инҷа дурнашанда сабзи зардаш фромдаст. мана ихе кордоки реза кадосян. мо сабзиҳоя тақсимот карда ғундошт достим ҳозир аз яксар, чунки пагоҳ рӯзи даростӯй, саҳар оши наҳор, баъди оши наҳор оши занон мешавад, баъди оши занон вечер мешавад, хиз вечер мегӯн, боз баъди вай домоталбон мешавад. намихел рӯзи даростӯй. барои ҳамин тараддуди дастархону тараддуди хӯроку салатҳои пагоҳина ҳама. ин ужин барои хизматчиҳо бегоҳ ба намихел дӯстони азиз. влогҳои ояндаро интизор бошед. хайр, раҳмат барои тамошо. дар паноҳи худо бошед.